барги шукуфтаи ниёлҳои пахта аҳли заҳмати хоҷагӣ ба номи Ибодулло Меликмуродови ноҳияи Шаҳри Навро хурсандӣ мебахшад ва ба он мебандад ки имсол аз майдонҳои кишт ҳосили дилхоб ба даст меоранд. ин хоҷагии пешқадами ноҳия дорои 3125 гектар замин буда, аз он 251 гектар обӣ ва боқимонда заминҳои лалмӣ мебошад. имсол кишоварзони хоҷагӣ дар майдони зиёда аз 50 гектар парвариши чигити нави дӯстиро ба роҳ монда, ҳосилнокиро нисбати соли гузашта афзун карданиянд. Хоҷагӣ мо имсол 55 гектар пахта кишт кардем, нави дӯстӣ мебошад. ҳоло аз алафҳои бегона тоза кардем, ду маротиба чопу гузаронда, ягона гузаронда ҳозир мана озиқаи якм дода истодем. 180 килограмм карбамид, 100 килограмм дорои фосфори дода истодем. Мана обба тайёр карда истодем. насиб бошад мана об якм оба сар мегирем. деҳқонони хоҷагӣ ба номи Ибодулло Меликмуродови ноҳияи Шаҳри Нав дар парвариши зироатҳо ба хусус сабзавоту полезиҳо, ғаладонаву лӯбиёгиҳо ва пахтакорӣ таҷрибаи зарурӣ доранд. ҳосили пиёзу картошка, сабзиву карам, помидору бодиринг, боимҷону булғорӣ дар мавсими имсолан нисбати соли гузашта беҳтар буда, барои баланд бардоштани иқтисодиёти хоҷагӣ мусоидат менамояд. назар ба соли гузашта 15 гектар зиёд мебошад ки ин як 30-40 ҷои коре мебошад. имсол оби ҳаво мана гарм омада истодааст. мо нигоҳбини пахтаро нағз бурда то 30 сентнер ҳосил оёндаем. хоҷагӣ ба номи Ибодулло Меликмуродови ноҳияи Шаҳри Нав серсоҳа аст. майдони боғоту сабзавот, ғаладонаву пахтазори хоҷагӣ нашунамои хуб дорад ва аз он шаҳодат медиҳад ки аҳли заҳмати хоҷагӣ бо дасту дили гарм ба фаъолияти меҳнатӣ машғуланд ва дар назди худ мақсад гузоштанд ки аз ҳар ваҷаб замин ҳосили дилхоб ба даст оваранд.